салом дӯстон, имрӯз мо рақамҳоро аз 1 то 10 бо ҳайвонҳои баҳрӣ меомӯзем. биёед якҷо ҳисоб кунем ва ҳаловат барем. рақами 1 1 то кит, рақами 2 2 делфин, рақами 3 санпушт, рақами 4 наҳанг, рақами 5 5 ҳаштпои обӣ, рақами 6 харчанг, рақами 7 медуза, рақами 8 аспҳои баҳрӣ, рақами 9 ситорамоҳӣ, рақами 10 моҳӣ, рақами 1 кити калон обӣ, рақами 2 обӣ равшан 2 делфин, рақами 3 сабз 3 санпушти сабз, рақами 4 обӣ 4 наҳанг, рақами 5 арғовон 5 ҳаштпои арғувонӣ, рақами 6 сурх 6 харчанги сурх, рақами 7 арғувони равшан 7 медуза, рақами 8 гулобӣ 8 аспчаи баҳрӣ, рақами 9 норанҷӣ 9 ситорамоҳӣ ва рақами 10 зард 10 моҳича. офарин бачаҳо, шумо рақамҳои аз 1 то 10-ро бо ҳайвонҳои баҳрӣ омӯхтед. фаромӯш накунед лайк монед ва ба канал обуна шавед, то боз видеоҳои шавқовар бинед.